Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро аз телевизиони Душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Ғунчагул Нурализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. соҳаи маориф зери таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ. баргузории мулоқотҳои судманд бо иштироки кормандони соҳаи маорифи пойтахт. натиҷагирӣ аз фаъолияти 6 моҳа дар сохторҳои гуногун. баргузории нишастҳои матбуотӣ дар ин замина. истеҳсоли либоси мактабӣ дар корхонаҳои саноатии шаҳри Душанбе. ташкили ярмарка бо мақсади дастрасии беҳтари сокинон ба ин навъи маҳсулоти ватанӣ. бо мақсади беҳтар намудани раванди фаъолияти соҳаи маориф дар шаҳри Душанбе пайваста чораву тадбирҳои судманд амалӣ карда мешавад. Зимнан дар идомаи ин раванд дар толори литсеи Умари Хайёми ноҳияи Сино вохӯрии масъулини агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мудирону директорони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумии шаҳри Душанбе баргузор гардид. бо иштироки роҳбарияти агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва сароясати маорифи шаҳри Душанбе вохӯрии масъулин бо кормандони соҳаи маориф дуюр гашт. дар вохӯрии кормандони дастгоҳи марказӣ, раёсати назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, муовинони соҳавӣ раисони ноҳияҳои шаҳри Душанбе, сардори сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, мудирони шуъбаҳои маориф, мудирони кабинетҳои методӣ, директорони марказҳо, мудирони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва директорони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ иштирок намуданд. масъулин зимни суханрони оид ба натиҷаҳои фаъолияти соҳаи маорифи шаҳри Душанбе, ҳолати кунунии рушди соҳа, дурнамои он, камбудиҳои ҷой дошта, масъалаҳои баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот ва омилҳои таъсиррасони он, сифат ва самаранокии фаъолияти таълимиву тарбиявӣ муассисаҳои таълимии пойтахти кишварро дар давраи сипари гардидаи соли 2025 ҳарф заданд. дар самти муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ зикр гардид, ки айни замон дар пойтахт 37% кӯдакони синни томактабӣ ба таълиму тарбияи аввалия фаро гирифта шуданд, ки аз ин шумора 74% кӯдакон дар муассисаҳои таҳсилоти томактабии буҷетӣ, 13% дар 62 адад кӯдакистонҳои хусусӣ, 7% дар 12 адад муассисаҳои томактабӣ назди корхонаву муассисаҳо ва 60% кӯдакон дар 104 адад гурӯҳи инкишофи кӯдакони назди муассисаҳои таълимӣ, тарбия ва таълим мегиранд. вобаста ба фарогирии кӯдакон ба зинаи томактабӣ дар шаҳри Душанбе дар сатҳи ҷумҳурӣ натиҷаи баландтарин ба ҳисоб меравад. дар самти муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бошад, иҷроиши барномаҳои таълимӣ ва аз худкунии он аз ҷониби хонандагон яке аз самтҳои асосии фаъолияти кормандони соҳаи маорифи пойтахт буда, ҳамасола рафти иҷрои он дар нақшаи солонаи фаъолияти сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва шуъбаҳои маориф тарезӣ гардида, зина ба зина мавриди санҷиш, омӯзиш ва таҳлил қарор дода мешавад. дар ҷанбасти соли таҳсилии 2024-2025 сифати таҳсилот 45.8% ва дараҷаи асодкунӣ 99.3%-ро ташкил додааст, ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта мутаносибан 0.4 ва 0.1% баланд шудааст. дар идома баромадкунандагон қайд намуданд, ки аҳли маорифи пойтахт баҳри расидан ба ҳадафҳои созанда ва татбиқи амалии вазифаҳои дар назди соҳаи маориф гузошташуда бо дастгирии бевоситаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиев ва иқдомҳои маорифмеҳваронаи шаҳрдорӣ аз тамоми имконоту шароити пойтахти кишвар самаранок истифода намуда, рисолати касбию инсонии худро дар назди ватан, ҷомеа, наслҳои имрӯзу фарду содиқона иҷро менамоянд. дар толори асосии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон нишасти матбуотӣ оид ба ҷанбасти фаъолияти хизмати мақомоти корҳои дохилӣ дар нимсолаи аввали соли 2025 бо иштироки вазири корҳои дохилӣ, генерал-полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ ва намояндагони васоити ахбори оммаи дохилию хориҷӣ баргузор гардид. маълумоти бештар дар ин бора. дар ҷараёни нишасти матбуотии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷанбасти фаъолияти хизматии мақомоти корҳои дохилӣ дар нимсолаи аввали соли равон, рӯзноманигорон доир ба ошкор ва пешгирии ҷиноятҳои хусусияти террористию экстремӣ дошта, доир ба доштан ё надоштани доғи судӣ, ҷаримаҳо барои вайрон намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир, ҷинояткорӣ дар байни ноболиғону ҷавонон, қаллобӣ бо истифода аз кортҳои бонкӣ, ҳамкориҳои муштараки вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо Федератсияи Россия инчунин дигар масоили мубрам саволҳо дода посухҳои мушаххас гирифтанд. зикр гардид, ки мақомоти корҳои дохилӣ баҳри мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, таъмини амният, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ҳамеша дар сафи пеш қарор дошта, пайваста бо ҷомеаи шаҳрвандӣ, махсусан рӯзноманигорон робитаи қавӣ дорад.
ҳамчунин гуфта шуд ки дар 6 моҳи соли равон дар ҷумҳурӣ 13089 ҷиноят аз ҷониби ҳамаи субъектҳои ба қайдгирӣ ба ҳисобгирӣ ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1285 ҷиноят зиёд мебошад. кушодашавии ҷиноятҳо 72%-ро ташкил медиҳад. дар ин давра 6 гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ дар ҳайати 23 нафар барои содир намудани 73 ҷиноят ошкор карда шуданд. дар интиҳои нишаст рӯзноманигорон барои хуб ба роҳ мондани фаъолияти хизматӣ изҳори қаноатмандӣ намуда ҷиҳати ҳамкориҳои мутақобилансунбанд ба кормандони маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон миннатдории самимии худро баён намуданд. хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли 2025 баҳри ноил шудан ба ҳадафҳои афзалиятноки фаъолияти мақомоти гумрук тадбирҳои амалӣ андешида корҳои муайянеро анҷом дод зикр гардид зимни баргузории нишасти матбуотии хадамоти номбурда. маълумоти бештар аз раванди он. дар нимсолаи якуми соли равон нақшаи пардохтҳои гумрукӣ ба маблағи 5098,6 миллион сомонӣ пешбинӣ гардида дар асл дар ин давра ба бюҷети давлатӣ 5721,9 миллион сомонӣ ворид карда шуд ки он нисбат ба нақша ба қадри 623,3 миллион сомонӣ ва нисбат ба пардохтҳои гумрукии ҷамъоварда шуда дар ҳамин давраи соли гузашта ба маблағи 1109 миллион сомонӣ зиёд мебошад. иҷрои нақша аз рӯи намуди пардохтҳои гумрукӣ боҷи гумрукӣ 133,3% ё 210,4 миллион сомонӣ зиёд, боҷи содиротӣ 75,4% ё 19,4 миллион сомонӣ кам, андози аксизӣ 106,4% ё 27,3 миллион сомонӣ зиёд ва воридоти ғайриандозӣ ба қадри 37,9% ё 173,4 миллион сомонӣ зиёд таъмин карда шуд. новобаста аз идома ёфтани буҳрони молиявии иқтисодӣ дар робита ба ногувор шудани вазъи сиёсии минтақа ва ҷаҳон ки боиси ба миён омадани душвориҳои зиёд ҳангоми интиқоли борҳо байни шарикони тиҷорати хориҷии ҷумҳурӣ гардид, хадамоти гумрук тавонист иҷрои нақшаи пардохтҳои гумрукиро барзиёд таъмин намояд. аз таҳлилҳо бармеояд ки сабаби асосии барзиёд иҷро гардидани нақшаи пардохтҳои гумрукӣ дар маҷмӯъ амалӣ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба рақамикунонии соҳа ва дар ин раванд такмил додани низоми маъмурикунонии гумрукӣ ба ҳисоб мераванд. аз ҷумла қабулу татбиқи амалии барномаи миёнамуҳлати рушди мақомоти гумруки ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2020-2024 ва нақшаи чорабиниҳо оид ба амалисозии он дар ин самт нақши муассир дорад. ҷорӣ гардидани низоми равзанаи ягонаи ба расмиятдарории амалиёти содиротӣ, воридотӣ ва транзитӣ ки боиси гузариш аз шакли коғазӣ ба электронӣ пешниҳоди ҳуҷҷатҳои расмии 11 мақомоти ба низом шомил шуда гашт, ҷиҳати сода ва шаффоф намудани расмиёти савдои хориҷӣ ва хизматрасонии давлатӣ мусоидат намуд. бо мақсади таъмини арзёбии саривақтию сифатноки даромад ва хароҷоти буҷети давлатӣ, истифодаи мақсадноку самароноки маблағҳои буҷетӣ ва воситаҳои давлатӣ, палатаи ҳисоб дар вазорату идораҳо, марказ ва гурӯҳҳои татбиқӣ, лоиҳаҳои сармоягузорӣ, бонкҳо, субъектҳои хоҷагидорӣ ва дигар муассисаҳо 71 чорабинии аудиторӣ гузаронида дар 14147 ҳолат вайронкунии қоидаҳои молиявиро ба маблағи умумии 628,2 миллион сомонӣ муайян намуд. ин нуқта зикр шуд аз ҷониби роҳбарияти палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон. бо иштироки намояндагони васоити ахбори омма дар палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон нишасти матбуотӣ доир гардид. зимни он раиси палата ҷамшед каримзода изҳор дошт ки натиҷаи чорабиниҳои аудиторӣ муайян намуд ки ба камбидию норасоиҳои молиявӣ хусусан дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва сохторҳои он, агентии таъминоти амволи махсус ва сохторҳои он, раёсати сохтмони асосии назди вазорати маориф ва илм, муассисаи давлатии коллеҷи фарҳанги ҷумҳуриявӣ ба номи Буйдохи Финуҳира ки роҳ дода шудааст. зимни гузарондани чорабиниҳои аудиторӣ вобаста ба иҷрои нақшаи қисми даромади буҷети
давлатӣ барои соли 2024 дар муносибат ба фаъолияти якчанд корхона ва ташкилоту муассисаҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ ба маблағи 24 миллион сомонӣ вайронкунии қоидаҳои молиявӣ муайян ва барқарор карда шуд. ҷиҳати таъмини арзёбии истифодаи мақсаднок ва самараноки маблағҳои барои татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ ҷудо гардида, дар ин давра чорабиниҳои аудиторӣ дар 7 марказ ва гурӯҳҳои татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ гузаронда шуд ки дар натиҷа вайронкунии қоидаҳои молиявӣ ба маблағи 3,4 миллион сомонӣ муайян ва барқарор карда шудааст. дар давраи ҳисоботии чорабиниҳои аудиторӣ дар 19 субъекти хуҷагидории давлатӣ гузаронда шуда вайронкунии қоидаҳои низоми молиявӣ ба маблағи 13 миллион сомонӣ муайян карда шуд. барои густариши рақамикунонии раванди аудит, вусъат бахшидани татбиқи аудити фосилавӣ, канорагирӣ аз татбиқи аудити аз лиҳози иқтисодӣ камсамар, амалӣ намудани аудити ба хавф нигаронида шуда ва ба даст овардани далелҳои кофии аудиторӣ бе ташрифи ҳузурӣ ба объекти аудит дар хусуси мукаммалгардонии сатҳи мубодилаи маълумоти электронӣ ва ҳамгироии низомҳои иттилоотӣ бо мақомотҳои дахлдори давлатӣ ҳамкориҳо қисман роҳандозӣ гардидааст. низоми худкори идоракунии аудит такмил дода шуда шаклҳои ҳисоботи маҷмӯӣ, инчунин модули назорати иҷрои тавсияҳо аз натиҷаи чорабиниҳои аудиторӣ таҳия ва фаъол карда шуд. бо ин мақсад таҷдиди сохтор, восита ва андозаи маълумоти мубодилашаванда ва такмили протоколҳои техникии амалкунанда идома дорад. бо мақсади такмили ихтисоси кормандон дар асоси нақшаи чорабиниҳо оид ба татбиқи стратегияи идоракунии нерӯи кадрии палатаи ҳисоб барои солҳои 2021-2025 машғулиятҳои омӯзишии идоравӣ бо иштироки васеъи кормандон мунтазам ба роҳ монда шудааст. изҳор доштанд роҳбарияти палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон дар идомаи нишасти матбуотӣ. давоми солҳои охир талабот ба маҳсулоти корхонаҳои тавлидотии ватанӣ афзудааст. аз ин лиҳоз истеҳсолкунандагони ватанӣ низ талош доранд бо пешниҳоди маҳсулоти босифат ба муштариёнашон боварии онҳоро ба даст биёранд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик яке аз корхонаҳои пешсафи шаҳри Душанбе аст ки бо инобати фармоишҳои мизоҷон духти сару либоси мактабиро ба роҳ мондааст. калитии меҳнатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик дар асоси барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оиди рушди саноати бофандагӣ барои дар ҳаёт татбиқ намудани комёбиҳои илму техника, технологияи пешбар, ҷорӣ намудани асосҳои навини муносибатҳои бозаргонӣ пайваста ҷаҳду талош дорад. тавре гуфта шуд, иттиҳодияи мазкур омода аст ки хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳамаи ноҳияҳои пойтахтро пурра бо либоси мактабӣ таъмин намояд. ҳамин аст ки анбӯҳи зиёди харидорон дар ярмаркаи либос ва лавозимоти ин корхона мушоҳида гардид. тибқи иттилоъ нисбат ба солҳои пешин, ҳаҷми умумии истеҳсоли либосҳои мактабии ин корхонаи шаҳри Душанбе имсол ба ҳадди ниҳоӣ расонида шудааст. харидорон мегӯянд нархи маҳсулот дар ин ҷамъият аз лиҳози наву сифати матои истифода мешуда нисбат ба бозорҳо арзон аст ва имкони интихоб ҳам бештар мебошад. бо мақсади харидории либосҳои хушсифати мактабӣ бо нархҳои дастрас ҳамасола аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе як қадор тадбирҳо рӯи даст гирифта мешаванд. ба таъкиди истеҳсолкунандагони ватанӣ ва роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти ҳамагони пойтахт барои духти либосҳои мактабӣ дар заминаи дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рушди корхонаҳои тавлидотии маҳаллиро таъмин мекунад. ҳамасола иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик аз 1 август то 31 август ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ ва дигар лавозимотҳо барои хонандагон лозимиро дар корхона ба фурӯш мебарорад. челе ки мо идоя истодаем, имрӯз ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ мо бо як шукӯҳ шаҳомати хоса баргузор карда шудааст. соли гузашта дар сехи дозандагии имрӯзаи мо зиёда аз 65 нафар бономон ба ҷои кори доимӣ таъмин ҳастанд ки пурра барои истеҳсол намудани либоси мактабӣ фаъолияти хешро ба роҳ мондааст. дар ин ҷо мо дар як рӯз тақрибан то 200 дона костюм бурук истеҳсол менамоем. соли гузашта иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик ба миқдори 269320 дона либоси мактабӣ истеҳсол намудем. дар 6 моҳи соли 2025 бошад мо тавонистем ки ба андозаи 111127 дона либоси мактабӣ истеҳсол намоем. кормандони сехи дузандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди насоҷии тоҷик имрӯзҳо пай духтани либосҳои мактабӣ ҳастанд. ҳоло корхона барои таъминоти либоси мактабӣ бо муассисаҳои таълимоти миёнаи умумии кишвар шартномаҳо ба имзо расонида барои иҷрои ӯҳдадориҳои шартномавӣ пурмаҳсул фаъолият намуда истодааст. мо бо мудирони бахши маорифони шаҳру ноҳияҳо шартномаҳои дуҷонибаро ба имзо расонидаем ки дар асоси шартнома бештар омада аз мағозаи либосҳои мактабӣ мо харидорӣ менамоянд. дар ин ҷо бештар ҳамон гуна матои хушсифате ки ҷавобгӯ ба стандарти дохили ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд мо истеҳсол менамоем ва чӣ хеле мо идоя истодаем ҳам аз лиҳози нарх ва ҳам аз лиҳози сифат
матбаъҳои истеҳсол намудаи мо ҷавобгӯ мебошанд. аз ҳамин хотир мо метавонем ки ҳамасола мактабҳои шаҳри душанберо бо либоси мактабӣ ҳам писарона ва ҳам духтарона таъмин намоем. дар дораи тадбирҳои рӯйдастгирифта имрӯзҳо падару модарони хонандагони муассисаҳои таълимӣ имкон доранд то бо нархҳои дастрас аз бозор арзон аз ин корхона барои фарзандони худ либоси мактабӣ ва дигар лавозимоти хонишро харидорӣ намоянд. дар давоми соли 2025 ҷамъият ба нақша гирифтааст ки ба маблағи зиёда аз 12 миллион сомонӣ либосҳои мактабӣ истеҳсол намояд. тамошобинони азиз, бо расидаи тозатарин хабарҳо дар нашрҳои минбаъд шуморо ошно месозем. хайр, саломату сарбаланд бошед.